Салом, тамошобинони канали Тоқи ТВ. Вирусе, ки тамоми дунёро ба тарс овардааст, гӯё Ҷеки Чан гирифтори ин вирус шуда бошад. Овозаи сӯхтани Мадина Басаева. Ин хабарҳо то чӣ андоза рост аст, дар ин барнома мефаҳмем. Рафтем. Рӯзи 27 феврал овозае баромад, ки гӯё актёри шинохтаи дунё Ҷеки Чан гирифтори бемории коронавирус шудааст. Аз рӯи овозаҳо, гӯё Ҷеки Чан дар як маросиме иштирок доштааст, ки баъд аз як рӯз фаҳмиданд, ки муҳофизи ин маросим гирифтори бемории ин вирус шудааст. Аз ҳамин сабаб Ҷеки Чан ва дигар иштирокчиёни ин маросимро ба карантин бурданд. Аз рӯи маълумотҳои сомонаҳои интернетӣ, айни ҳол дар дунё тақрибан 90 ҳазор одам гирифтори ин беморӣ аст ва тақрибан 40 ҳазор одам шифо ёфтааст. Оиди ин овозаҳо Ҷеки Чан дар инстаграми худ постере монд, ки дар он ҷо навишта шудааст: «Ташаккур ба ҳама барои ташвиш. Ман дар карантин нестам, ташвиш нашавед ва ман боварӣ комил дорам, ки ҳама сиҳат мешаванд». Хотиррасон мекунем, ки Ҷеки гуфта буд, ки нафаре, ки ваксинаи ин вирусро меёбад, 1 миллион юан ба ӯ медиҳад, яъне 143 ҳазор доллар. Мадина Басаева, духтари тоҷике, ки якчанд сол пеш машҳур шуданаш сар шуд, дар инстаграми худ дар прямой эфири ҳолати гиря карданашро нишон дод. И ты думаешь, куда бы себя деть, потому что это твои подписчики пишут. Пишут те, кто на тебя подписан. И заходишь к ним, написано «подписаться в ответ». Аз рӯи ҳодиса маълум буд, ки Мадина дар кадом меҳмонхонае қарор дорад ва дар як ошёнаи меҳмонхона таркиш шуду сӯхтор ба амал омад. Мадинаро ваҳм гирифта буд ва аз тарс ҳар чӣ мегуфт. Буданд нафароне, ки ба Мадина суханҳои хуб навишта, ӯро ором мекарданд ва шумораи зиёди одамон ӯро масхара карда мегуфтанд, ки ӯ хайҷаша намегем, бачако. На самом деле гадостей очень много. И именно за это обидно. Мадинара қандаш баланд шуда, якчанд суханҳо гуфт. Хай, гӯш мекунем. Просто я бы хотела до вас донести то, что не стоит никогда, никогда не стоит завидовать человеку, кто из вашей страны или из вашей родины. Это очень ужасно и отвратительно. Зайдите к странице, на страницу к американцам, не знаю, кому-нибудь другому, вот там пишите гадости и скажите, что какие мы охуенные, какие мы крутые, у нас есть крутые чуваки. Почему вы этого не делаете? Почему вы этого не делаете? Почему вы именно нам пишете? Вам что, так жалко, когда у нас кто-то вырастает? Почему мы не говорим, что мы из России? Почему мы не говорим, что мы русские? Или почему мы не говорим, что мы таджики? Я не знаю, ёбаный в рот. Какая разница, если тебя не поддерживают, то нахуй надо валить отсюда, потому что люди такие злые. И, конечно, хочется уйти туда, где тебя поддерживают. Айни ҳол Мадина Басаева тақрибан 3 миллион подписчик дорад ва ба наздикӣ сурат бо Долҷи ва Габана гузошт. Сабаб дар чист, ки Мадина айни ҳол ин қадар подписчик ва машҳурият дорад? Расмҳояш ё ин ки ягон кори дигараш? Фикрҳои худро дар комментария нависед, лайк монда, ба канали мо обуна шавед. Хайр, дӯстон, то барномаи оянда. Барои ёрдами канали мо ссылка и зери видео буда медонем, регистрация мекунем, бонус то 1400 рубл. И барои моро пешравӣ мешава. Аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед.